Салом алейкум, мегузарем бо ҳамроҳи шумо дар ин дарс физикаи молекулавӣ ва термодинамикаро ва мо аз машқи 166 бо ҳамроҳи шумо сар мекунем. Ҳангоми ранг кардани фарш бӯи ранг дар хона тез паҳн мешавад. Кадоме аз ҳодисаҳои физикӣ дар поён овардашуда ин ҳодисаро шарҳ медиҳанд. Бинед ки дар ин ҷо ҳодисаи диффузия омада шудааст, яъне ки молекулаҳои ранг ва ё агар мо мисол биёрем молекулаҳои духиро, вақте ки мо атр ҷошем ё духӣ мо бӯи ин духиро ҳис мекунем. Яъне ки молекулаҳои атр бо молекулаи ҳаво чӣ мешаванд? Омехта мешаванд. Яъне ки омехташавии як моддаро ба моддаи дигар диффузия мегӯянд. Яъне ки ин молекулаҳо бо ҳам омехта мешаванд ва ин диффузия аст. Ва дар ин мисол бошад, агар диффузияро дар газҳо мисол овардагӣ ҳастанд. Хоб, мо ҷавоби А-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 167. Зарфҳои яхелаи бо газҳои гидроген, оксиген, карбонат ин диоксиди карбон мебошад ва нитроген пур карда шуда бо пружинҳои сахтиашон баробар овехта шудаанд. Миқдори моддаи газҳо баробар мебошад кадом зарф бо оксиген пур карда шудааст. Маслаи зарфҳои холиро ба назар нагиред. Яъне бинед ки дар ин ҷо аз ҳама вазни камтарин ин вазни гидроген мебошад ва аз ҳама вазни зиёдтарин ин карбонат мебошад. Яъне ки гази карбонатро агар гирем, диоксиди карбон аст, CO2 ва масса ин мешавад баробари яъне ки молекулярная массаашро ёбем ё массаи молекуларияшро CO2 ин баробари чанд мешавад? 44 грамм тақсими мол. Хоб, тақсими мол мешавад ва дар ин ҷо бошад, агар оксиген ин баробари 32 мешавад грамм тақсими мол. Хоб, ва боз дар ин ҷо дода шудааст нитроген. Нитроген мешавад баробари 28 грамм тақсими мол. Чунин навиштан мумкин нест. Инро фақат бо mr бо чунин тарз навиштан мумкин аст. Ин тарзи навишт хато аст. Хоб, дуруст мекунем. mr 28 грамм тақсими мол. Хоб, бинед ки аз оксигенро мегӯянд ки ёбеда, аз ҳама вазнинтарин ин гази карбонат мебошад, аз ҳама сабуктарин ин чорум гидроген ва боз камтарак сабуктар ин мешавад нитроген ва дар мобайн дар охир бо массаи 32 грамм тақсими мол ин мешавад чӣ? Гази оксиген. Ва мо ҷавоби якро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем ва ин ҷавоб мебошад А. Мегузарем ба машқи 168. Массаи ню баробари 1000 мол газ ба м баробари 28 килограмм баробар аст. Массаи молярии газро муайян карда нишон диҳед ки ин кадом газ аст. Хоб, агар мо формулаи миқдори моддаро нависем, ню баробар мешавад ба м-и хурд тақсими м-и калон. Яъне ки м-и калон ин массаи молярӣ мешавад. Хоб, ва дар ин ҷо мо бояд чиро ёбем? Массаи ин моляриро, гази додашударо бояд мо ёбем. Хоб, mро агар аз ин ҷо мо ёбем, ин мешавад баробар м-и хурд тақсими ню ва ин баробар мешавад ба 28 килограмм хоб тақсими 1000 мол. Ва ин мешавад ба мо 0,028 килограмм тақсими мол. Хоб, ва ин ҷавоб мешавад ҷавоби нитроген. Яъне ки нитроген дар ин ҷо бо грамм овардагӣ ҳастем. Агар мо бо килограмм гардонем, ин мешавад 0,028 килограмм тақсими мол. Ва ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем дар машқи 168. Мегузарем ба машқи 169. Массаи 1000 мол оксиген чӣ қадар аст? Массаи молярии оксигенро м баробари 0,032 килограмм мол қабул кунед. Яъне ки боз ҳамин формуларо истифода мебарем. ню баробар мешавад ба м-и хурд тақсими м-и калон. Менависем танҳо м-и калон. Хоб, ва мро аз ин ҷо меёбем бо ҳамроҳи шумо массаи молярии
масаи оксигенро меёбем. Хоб ба 1000 мол ҳаст, зарб мекунем ба 0,032 ва ин мешавад баробари 32 килограмм. Хоб ва ин ҷавоб аст, ҷавоби Д. ҷавоби Д-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 170. дар зарфи даҳонаш маҳкам гази массааш 14 килограмм дар шароити мӯътадил мавҷуд аст. Агар миқдори моддаи газ ба 500 мол баробар бошад, массаи молиявии газ чӣ қадар аст? Шароити мӯътадил ин ҳамон шароите аст, ки мо ҳамавақт мегирем ҳаҷми газро 22,4 литр мегирем, 22,4 литр мегирем дар шароити мӯътадил. Температураи мо ҳаст 0 градус Цельсия мешавад ва боз чӣ дорем? Давление мешавад, фишор мешавад 760 миллиметри стуни симоб. Стуни симобиё мешавад давление баробари фишор баробари 101,325 паскаль. Хоб ин ҳаст ҳамаш шароити чӣ? Шароити мӯътадил. Шароити мӯътадил аст ин ҳамаш. Хуб, ин ҳамаш шароити мӯътадил аст, дар ёд доред ва мегузарем ба машқ. Гуфта шудааст, ки бояд мо бо ҳамроҳии шумо чиро ёбем? Массаи молиявиро ёбем. Массаи молиявӣ баробар мешавад ба м хурд тақсими ню. Масса дода шудааст 14 ва мол низ ба мо дода шудааст, яъне ки 500 мол ва 14 тақсими мешавад 500, ин баробари 0,028 мешавад ва 28 яъне ки килограмм тақсими мол мо медонем, ки ин нитроген ҳаст ва чӣ кор мекунем? Дар ин ҷо оварда нашудааст ва медонем, ки ин нитроген аст ва ҷавоби А-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 171. дар зарфи даҳонаш маҳкам м баробари 2 килограмм ҳидроген дар шароити мӯътадил мавҷуд аст. Массаи молиявии ҳидрогенро дониста, миқдори моддаро дар массаи додашудаи газ муайян кунед. Яъне ки мо дорем зарф, хоб массааш 2 кило мебошад. Ҳидрогенро мо массаи молиявии ҳидрогенро низ медонем. Массаи молиявии ҳидроген, агар ин газ аст, H2 мешавад ва ин баробари 0,002 килограмм тақсими мол ҳаст. Мо массаашро низ медонем. Массааш баробари 2 килограмм ҳаст. Ин дар системаи Си мебошад ва массаи молиявии ҳидрогенро дониста, миқдори моддаро бояд мо ёбем. Хоб, ва миқдори модда мешавад ню баробар мешавад ба чанд? 2 тақсими 0,002. ва аз ин ҷо мо чӣ кор мекунем? Меёбем. Агар мо ба 1000 зарб кунем, агар ин мешавад 2000 тақсими 2 ва ин мешавад 1000 мол. Яъне ки дар ин ҷо 1000 мол чӣ аст? Ҳидроген ҳаст. 1000 мол ҳидроген ва ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Яъне ки дар ин ҷо мешавад ҷавоби Б. Хуб, биз мо дӯстгаро тоза мекунем ва мегузарем ба дарси дигар. Яъне ки ба машқи дигар. Хуб, машқи 172. Зарфҳои яхелаи бо газҳои ҳидроген, оксиген, оксиди карбон ва нитроген пур карда шуда ва пружинҳои сахтиашон баробар овехта шудаанд. Миқдори моддаи газҳо баробар мебошад. Кадом зарф бо ҳидроген пур карда шудааст? Массаи зарфҳои холиро ба назар нагиред. Яъне ки боз мо бояд чӣ кор кунем? Ёбем, ки кадом газ вазни зиёд дорад ё кам дорад. Ин чунин мисолҳо мебошанд ва ба мо гуфта шудааст, ки чиро ёбед? Миқдори моддаи газҳо баробар мешаванд, кадом зарф бо ҳидроген пур карда шудааст. Яъне ки аз ҳама кадом газ гази сабук мебошад ва медонем, ки ҳидроген аз ҳама массаи молиявии хурд дорад ва дар ин ҷо чорум рақам, яъне ки варианти Д ин аз ҳидроген мебошад, барое ки назар ба дигар газҳо ӯ сабук мебошад ва варианти Д-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 173. Дар расм ду пружини яхела нишон дода шудааст. Дар пружини якум зарфи маҳками бо газ пур карда шуда овехта шудааст.
чандтоин гуна зарфи бо гази карбонат пуркардашударо дар пружини дуюм бояд бандем, ки дарозшавии ёзиши пружинҳо якхела шаванд. Яъне гуфта шудааст, ки кадом гази карбонатро, чандтоин гази карбонатро молекулашро яъне бандем, ки баробари авана ҳамин газ шавад дарозшавии пружина. Хоб агар мо массаи малярии массаи молекулавии ин газро ёбем, дар коммент нависед ин кадом газ аст ва 12 зарби 3 мешавад, ҷамъи 8, ин мешавад 36 ва ин мешавад 44 грамм мол. Хоб, чунин мо гирифтем массаи молярии ин газро. Хоб, анакун мо бояд ёбем, ки массаи молярии диоксиди карбон чанд аст ва ин низ 44 грамм тақсими мол мешавад ва онҳо низ байни ҳам баробаранд ва мо метавонем, ки як молекулаи ҳамин газро гирем ва ин дарозшавии пружин баробари ин газ мешавад. Яъне ки ҷавоби С аст ва ҷавоби С-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хоб, бо гази карбонат, диоксиди карбон, хоб бо диоксиди карбон шуда ҳамагӣ якашро интихоб мекунем. Ва мегузорем ба машқи 174. 4 баллони якхела бо газҳо пур карда шудаанд. Якум бо гидроген, дуюм бо оксиген, сеюм бо гази карбонат, диоксиди карбон ва чорум бо нитроген. Массаи кадом баллон аз ҳама зиёдтар аст? Яъне ки дар ин ҷо бояд шумо ёбед, ки массаи кадом баллон аз ҳама зиёдтар мебошад. Инро плюс мемонем ва дар коммент бояд шумо нависед. Мегузарем ба машқи 175. ин саволҳо хело ҳам оддӣ мебошанд. Зарфҳои якхелае бо газҳои гидроген, оксиген, карбонат ва нитроген пуркардашуда бо пружинҳои якхела овехта шудаанд. Миқдори моддаи газҳо баробар мебошанд. Кадом зарф бо гази карбонат, оксиди карбон пур шудааст? Яъне бинед, ки дар ин ҷо аз ҳама вазнинтарин ин гази диоксиди карбон мебошад. Назар ба дигар газҳо, чунки массаи молярии ӯ аз ҳама зиёд аст. Ва ин мешавад ҷавоби дуюм ва ҷавоби дуюм дар С ифода шудааст ва ҷавоби С-ро мо ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 176. Дар машқи 176 гуфта шудааст, ки зарфҳои якхелаи маҳкам бо газ пур карда шудаанд. Вазни зарфи бо кадом газ пур карда шуда зиёдтар аст? Мо ин масъаларо аллакай ҳал кардем. Метавонед бинед, ки ҷавоби кадом аз ин ҷо оварда шуда дуруст мебошад. Ман аллакай фикр мекунам, ки шумо ёфтед. Ва мегузарем ба машқи 177. Зарфи дуюми даҳонаш маҳкам, яъне ки ин зарф хоб дар шароити мӯътадил ним баробари 100 мол газ дорад. Массаи газ дар ин зарф чӣ қадар аст? Яъне ки мо массаи молярии нитрогенро агар ёбем, ин баробар мешавад ба 0,028 килограмм тақсими мол. Хоб, ва миқдори моддааш боштагар 100 мол мебошад. 100 мол. Мо бояд чиро ёбем? Массаро ёбем. Масса баробар аст ба массаи молярӣ зарби ню. хоб, ва аз ин ҷо меёбем массаро, яъне ки 100 мешавад. Хоб, зарби 0,000. Мо як ноли зиёд навистем. Хоб, дар ин ҷо мешавад 28. Хоб, 28 килограмм тақсими мол мешавад. Як нолро мегирем ва ин мешавад чанд? 2,8 килограмм. Хоб, 100 зарби 0,28 ва ин мешавад 2,8 килограмм. Хоб, ва дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Ҷавоби А-ро интихоб мекунем дар машқи 177. хоб, А-ро интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи 178. Хоб, дар машқи 178 оварда шудааст, ки массаи ню баробари 100 мол оксиген чӣ қадар аст? Яъне ки боз ба монанди машқи 177 мо массаи оксигенро мебинем. Яъне ки масса баробар аст ба mr аз оксиген. Хоб, мемонем аз ин ҷо. Дар ин ҷо буд аз нитроген ва зарби ню.
ню ҳаст ба мо 100 мол ва масалан валери боштага 0,00 чанд аст 0,02 бубахшед 32 зарби 100 хуб баробар ба ин мешавад 32 килограмм. Хуб 32 килограмм дорем ва ҷавоби С-ро чикор мекунем, интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо дар машқи 178. мегузарем ба машқи 179. зарфи якуми даҳонаш маҳкам дар шароити мӯътадил ню баробари 200 мол газ дорад. массаи газ дар ин зарф чӣ қадар аст? Яъне ки зарфи якум ин ҳаст mr. mr ҳидроген баробари 0,002 килограмм тақсими мол. хуб ню бошад агар 200 мол 200 мол мо бояд чиро ёбем? Массаро ёбем. масса баробар аст ба mr зарби ню мекунем ва дар ин ҷо зарб мекунем мемонем 200 зарби 0,02 ва ин мешавад баробар ба чанд? Ба 400 грамм. хуб ба 0,4 баробар мешавад килограмм ва агар 0,4 килограммро мо ба грамм гардонем ин мешавад 400 грамм. хуб мегузарем ба машқи 180. хуб дар як палаи тарозу зарфи маҳками бо газ пур карда шуда гузоштанд. дар зарфи бо ҳамин миқдор гази карбонат пур карда шуда бояд гузорем ки то мувозинати мо барқарор шавад. хуб гуфта шудааст ки яъне ки чанд миқдор гази карбонатро гузорем ки ин мизони мо яъне ки тарозуи мо шавад баробар шавад ва чунин машқро мо бо ҳамроҳи шумо ҳал карда будем. ин мешавад ҷавобаш агар хато накунам д яъне ки як миқдори ҳамин моддаро мемонем ва ин тарозу баробар мешавад яъне ки як молекулаи гази CO2ро мо чӣ кор мекунем? диоксиди карбонро мегузорем. мегузарем бо ҳамроҳи шумо ба машқи 181 ва дар машқи 181 гуфта шудааст ки зарфҳои даҳонашон маҳкам якхела бо миқдори баробари газ дар шароити мӯътадил пур карда шудаанд. массаи зарфи дуюм аз массаи зарфи якум газдори якум чанд маротиба зиёд аст? Яъне ки аз дуюмро тақсими якум мекунем. яъне ки mr-и дуюм бошад агар ин 28 грамм тақсими мол мебошад ва аз ин аз якум ва аз дуюм бошад агар ин мешавад ба 2 грамм тақсими мол ва агар инҳоро тақсим кунем ин мешавад баробари 14. агар ҳарду инро тақсим кунем баробари 14 мешавад ва ҷавоби б-ро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Дар машқи 181 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 182. дар машқи 182 оварда шудааст ки дар зарфи маҳкам таҳти фишори 100 килопаскал гази ҳаҷмаш 3 литр воқеъ аст. ҳаҷми газро ҳангоми то 300 килопаскали зиёд кардани фишор муайян кунед. яъне ки т баробари констант ин ҳамон маънодро дорад ки мо аз модулаи клайперон менделеев истифода мебарем. пв баробари ню рт мебошад. дар ин ҷо бошад агар т ба мо констант аст ва ню р-ро низ констант мегирем. яъне ки ҳамаи ин бузургиҳо ба мо константро медиҳанд ва то зиёд кардани фишор ба мо буд P1 V1 ва баъд аз зиёд кардан ин мешавад P2 V2. хуб ин мешавад қонуни Бойл-Мариот мешавад. метавонед дар дарсҳои теорияи мо бинед. ин қонунҳо фаҳмонда шудаанд ва биёед гузорему ва ҳал кунем. яъне ки то зиёд кардани фишор буд ба мо 100 килопаскал зарби 3 литр баробари 300 килопаскал мешавад баъд аз зиёд кардани фишор. хуб зарби ҳаҷми дуюм. ҳаҷми дуро бояд мо чӣ кор кунем? ёбем ва ин нолҳоро бо ин нол ихтисор мекунем. килопаскалро бо килопаскал ихтисор мекунем. ба мо мемонад фақат литр ва 3-ро бо 3 ихтисор кунем агар ин 1 мемонад ва V2 баробари чанд мешавад? хуб ҳозир V2 ба мо мешавад баробари 1 литр. хуб 1 литр мешавад.
ба 1 литр менависем ва дар машқи 182 мо ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. хоб мегузарем ба машқи 183. диаграммаи ПСТ, яъне ки фишор аз температура, аз ҳарорат, вобастагии фишори гази идеалӣ, хаёлӣ мегӯянд, абстрактивӣ аз ҳарорати мутлақро нишон медиҳад. Хуб, ин графики мо аст. ин диаграмма барои кадом раванд дуруст аст? Яъне ки бинед ки температура ба мо констант аст, доимӣ аст ва ин мешавад раванди изотермӣ. Яъне ки раванди изотермӣ ин ҳамон вақт аст ки Т констант мемонад. дар машқи 184 омадааст. дар баллон ҳавои ҳаҷмаш 20 литр таҳти фишори 100 килопаскал мавҷуд аст. таҳти чӣ қадар фишор ҳаҷми ҳаво дар баллон ба 10 литр баробар шуд? боз ҳамин қонунро истифода мебарем дар машқи 184. P1 V1 баробар P2 V2 вақте ки ба мо чӣ температура ҳарорат доимӣ бошад. ва дар ин ҷо мемонем 20 100 килопаскал бо намераванд. Бояд мо монем килопаскали зарб мешавад ба V1 ба 20 ва ин мешавад баробар ба P2. P2 мо бояд мо ёбем P2-ро. хоб, кадом фишор ба мо дар охир мемонад ва ҳаҷм боштагар 10 литр шуд. хоб, ҳаҷм кам шуд, 10 литр шуд. Литр бо литр меравад, 0 ба 0 меравад ва 2 зарби 100 ин мешавад P2 баробари чанд? 200 килопаскал мешавад. 200 килопаскал мешавад ва ҷавоби С-ро дар машқи 184 бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. ва ин ҷавоби С аст. хоб, машқи 185. бо гази идеалии массааш доимӣ раванди сарпаст гузаронида шуд. Дар кадом гузариш пайвастшавии фишори газ мушоҳида мешавад? Яъне ки пайваст шудааст, дар кадом гузариш пайвастшавии фишори газ мушоҳида мешавад? Бо гази идеалии массааш доимӣ хоб, пайвастшавӣ чӣ маъно дорад? Яъне ки фишораш кам шудааст. агар бинед, агар дар раванди 1,4 ҳарорат паст мешавад, дар раванди 1,2 фишор баланд мешавад ва дар раванди 2,3 фишор доимӣ мемонад, дар раванди 3,4 ҳарорат доимӣ мемонад. дар ин ҷо пайвастшавӣ чӣ гуфта шудааст? Ман намедонам. хоб, инро ба аломати савол мемонем. Касе донад, агар дар комментария метавонанд нависанд. хоб, ва пайвастшавӣ чӣ маъно дорад? метавонед ба ман гӯед ки ман дар ин ҷо нафаҳмидам. дар баллон таҳти фишори 100 килопаскал ҳавои ҳаҷмаш 30 литр мавҷуд аст. агар фишорро то 200 килопаскал зиёд кунем, ҳаҷми газ чӣ қадар хоҳад шуд? Яъне ки бинед ки мо дар 100 килопаскал ҳавои ҳаҷмаш 30 литрро дорем. агар 2 баробар давлениеро фишорро зиёд кунем, агар ҳамон қадар аз рӯи қонуни P1 V1 полимариёт ва P2 V2 ҳамон қадар ҳаҷми газ кам мешавад ва 2 баробар кам мешавад ва ин мешавад ҷавоби А 15 литр дар машқи 186. мегузарем ба машқи 187 ва дар машқи 187 гуфта шудааст ки бо гази идеалии массааш доимӣ раванди сарпаст гузаронида шуд. дар кадом гузариш баландшавии фишори газ мушоҳида мешавад? Яъне ки мо мебинем ки дар раванди 1,2 фишори газ баланд мешавад ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. дар раванди 3,4 бошад, агар фишори газ кам мешавад ва дар дигар равандҳо бошад, агар ҳарорат тағйир меёбад. мегузарем ба машқи 188. графики тағйирёбии ҳолати гази идеалӣ дар координатаҳои V аз T, V у T мебахшед дода шудааст. дар гузариши 2,3, яъне ки дар ин гузариш 2,3 ҳаст. хоб, дар гузариши 2,3 ҳаҷми газ кам мешавад ва ҳарорат тағйир намеёбад. D нотуғри аст, ҳарорат паст мешавад. нотуғри аст, барое ки ҳарорат доимӣ мемонад. дар раванди 2,3 ҳаҷми газ кам мешавад. ин дуруст аст. ҳаҷми газ зиёд не. танҳо Б аст. дар машқи 188
дар машқи 188 танҳо мо беро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем бо амрои шумо. Хуб, яъне ки ҳаҷмаш кам мешавад. Хуб, ва мегузарем ба машқи навбатӣ. Графики тағйирёбии ҳолати гази идеалӣ дар координатаҳои ВТ дода шудааст. Дар гузариши 3.1 ҳарорат кам мешавад. Дар ин ҷо мо мебинем ҳарорат паст мешавад. Ё ҳарорат кам мешавад, ё ҳарорат паст мешавад. Дигар вариантҳо нотуғрӣ мебошанд. Ва мо ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Дар машқи 189 варианти С-ро интихоб мекунем, мегузарем ба машқи 190. Графики тағйирёбии ҳолати гази идеалӣ дар координатаҳои ВТ дода шудааст. Дар гузариши 1-2 ҳам ҳаҷм зиёд мешавад, ҳам температура, ҳам ҳарорат баланд мешавад. Ҳарорати газ доимӣ мемонад? На. Ҳаҷми газ кам мешавад? На. Ҳарорати газ паст мешавад? Ҳарорати газ баланд мешавад? Ҳа. Ҷавоби Д аст, яъне ки ҳарорати газ баланд мешавад. гуфта шудааст туғрӣ, яъне ки дуруст аст. 191 машқ мегузарем. Дар баллон ҳавои ҳаҷмаш 30 литр таҳти фишори 100 килопаскал мавҷуд аст. Таҳти чӣ қадар фишор ҳаҷми ҳаво дар баллон ба 15 литр баробар хоҳад шуд? Яъне ки мо бояд дар Т констант, яъне ки изотермӣ мебошад раванди мо чӣ кор бояд кунем? 2 баробар ҳаҷмро кам кунем. Барои 2 баробар ҳаҷмро кам кардан мо бояд 2 баробар фишорро зиёд кунем ва ин мешавад 200 килопаскал. Дар машқи 191 ба Д-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 192. Дар дохили зарфи маҳкам гази ҳарораташ 300 келвин мебошад, таҳти фишори 150 килопаскал мавҷуд аст. Агар газро то ҳарорати 150 келвин хунук кунем, фишори газ дар зарф чӣ қадар хоҳад шуд? Яъне ки бинед ки дар ин ҷо ба мо ҳаҷмро доимӣ додаанд ва аз рӯи муодилаи Клайпейрон-Менделеев П баробари НЮ РТ дар ин ҷо бошад, агар ҳаҷм доимӣ аст ва ҳарорат тағйир меёбад ва дар ин ҷо агар мо нависем P1 тақсими T1 ин баробар мешавад ба НЮР фақат мешавад тақсими В. Инҳо ҳамаашон чӣ ҳастанд? Доимӣ ҳастанд. Инҳо ҳамаашон доимӣ. Инҳо ҳамаашон констант мебошанд ва боз як муодилаи дигарро менависем P2 тақсими T2 ва ин мешавад баробари НЮР тақсими В. Хуб, ино ки констант бошад, агар онҳоро баробар мекунем, ду константро агар баробар кардем мешавад P1 T2 хуб зарби P2 T1. Ва аз ин ҷо мо бо истифодаи ин муодила ҳал мекунем ин машқро. Хуб, бинед гуфтаанд ки гази ҳарораташ 300 келвин, яъне ки дар ин ҷо 300 келвин мебошад зарби чанд? Зарби мешавад P2. Мо бояд фишори газро баъдан муайян кунем. P1 ба мо аст 150 килопаскал. Хуб, 150 килопаскал ва зарби мешавад чанд? Зарби мешавад 150. Дар ин ҷо 150 аст. Хуб, 150 зарби 150 мешавад. Келвин бо келвин дар ин ҷо меравад ва биёед зарб мекунем 150 зарби 150 ва тақсими 300. Хуб, ва ин мешавад 75, яъне ки P2 баробари мешавад ба 75 килопаскал. 75 килопаскал дорем ва ҷавоби А-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 193. Дар раванди изохорӣ, яъне ки агар объем ҳаҷм доимӣ бошад, агар ин мешавад раванди изохорӣ мешавад ва ин қонуни Шарл мебошад. Қонуни Шарл аст.
хуннишал ё борисишал мегӯянд. Хоб хуннишал аст раванди зухурӣ. Хоб дар раванди зухурӣ ҳарорати газ ду маротиба баланд мешавад. Фишори газ чӣ гуна тағйир меёбад? Агар мо ҳароратро ду маротиба зиёд кунем, фишор низ чӣ мешавад? Ду маротиба бояд зиёд шавад. Ва дар машқи 193 мо варианти А-ро интихоб мекунем, яъне ки ҳарорат ду баробар зиёд шуд, фишор низ ду баробар зиёд мешавад. Дар ин ҷо шуд варианти А-ро интихоб мекунем. Машқи 194. Агар дар раванди изобарӣ ҳарорати газ ду маротиба баланд шавад, ҳаҷми газ чӣ гуна тағйир меёбад? Изобарӣ яъне ки изобарӣ фишор доимӣ аст. Фишор доимӣ ки бошад, ҳарорати газро ду маротиба зиёд кардан, ҳаҷми газ чӣ гуна тағйир меёбад? Ҳаҷми газ бояд низ ду баробар зиёд шавад. Яъне ки агар ҳарорат зиёд шуд, ҳаҷм низ чӣ кор мекунад? Зиёд мешавад. Ва аз ин сабаб дар ин ҷо мо метавонем гуфта ки агар ду маротиба баланд шуд ва ҳаҷми газ низ ду маротиба зиёд мешавад. Ҷавоби Б ҳаст. Ин бо шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 195. Дар ҳарорати Т1 баробари 150 келвин ҳаҷми газ дар зарфи маҳкам 1.5 литр буд. Дар кадом ҳарорат ҳаҷми газ ба 3 литр баробар мешавад, яъне ки V2. Ва дар ин ҷо қонуни Гей-Люсакро истифода мебарем, яъне ки муодилаи Гей-Люсакро. Хоб ниё кунед. Боз аз муодилаи Клайперон-Менделеев истифода мебарем. Хоб дар ин ҷо фишор доимӣ аст. Фишор ки доимӣ бошад, чӣ тағйир меёбад? В ва Т1 тағйир меёбанд. Ва ню Р мешавад тақсими П. Хуб, ва V2 тақсими T2 ин баробар мешавад ба V1 тақсими T1. Ва аз ин ҷо метавонем гуфта V2 T1 баробар мешавад ба V1 зарби чӣ? T2. Аз ин ҷо монда мо чиро бояд ҷӯмем? Дар кадом ҳарорат ҳаҷми газ ба 3 литр баробар мешавад? Ва мо T2-ро меёбем. Ҳозир мо ҳама ин корро мекунем бо ҳамроҳи шумо. Хуб, машқи 185. Ҳозир доскаро тоза кунем. Менависем як бори дигар ин қонунҳоро, яъне ки V2 T1 баробар мешавад ба V1 T2. Хуб, мо дорем T1 150 келвин. Хуб, ин машқи 195 мебошад. Машқи 195 зарб мекунем ба V2 3 литр мебошад ва баробар мешавад ба V1 1.5 литр. Хуб, ва зарб мекунем ба T1 150. Ба T2 зарб мекунем. T2-ро мо бояд ёбем. Бахшед, T2-ро бояд мо ёбем. Ва дар ин ҷо мешавад 150 зарби 3 тақсими мешавад ба 1.5. Ва T2 бошад агар 300 келвин шуд. 300 келвин. Ва мо ҷавоби А-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем дар машқи 195. Ҷавоби А ҳаст. Ва мегузарем ба машқи 196. Энергияи дохилии моеъҳо вобаста аст танҳо ба ҳаҷми онҳо вобаста аст ва танҳо ба ҳарорати онҳо низ вобаста аст ва фишор вобастагӣ надорад ба ҳаҷм ва ҳарорати онҳо. Яъне ки бинед энергияи дохилӣ ин делта У меномад. Ин энергияи дохилӣ аст. Энергияи дохилӣ ин ҳамон энергия аст ки энергияи кинетикӣ аз энергияи кинетикӣ таркиб ёфтааст ва энергияи потенсиалии молекулаҳо, яъне ки молекулаҳои модда энергияи кинетикӣ доранд. Энергияи кинетикӣ ин энергияи ҳаракат мебошад. Яъне ки онҳо ҳаракат мекунанд, онҳо энергия доранд.
ин молекула ҳаракат мекунанд ва дорои энергия мешаванд ва энергия потенсиалӣ бошдагар онҳо метавонанд байни байни якдигар чӣ кор кунанд, таъсир кунанд, ба якдигар таъсири худро расонанд ва ин мешавад энергияи потенсиалӣ. Ва вақте ки молекула ҳаракат кунад ба як тараф, ин мешавад энергияи кинетикӣ ва энергияи дохилӣ ҳамин энергия мебошад. Ва дар ин ҷо боштагар энергияи дохилии моеъҳо вобаста аст ба ҳаҷм ва ҳарорати онҳо. Яъне ки агар мо ҳароратро зиёд кунем, агар энергияи кинетикӣ бисёр мешавад ва энергияи потенсиалӣ низ зиёд мешавад. Ва агар ҳаҷмро зиёд кунем, агар яъне ки ҷойгиршавии ҳамин молекулаҳо тағйир меёбанд ва аз ин сабаб низ энергияи дохилӣ чӣ кор мекунад, низ тағйир меёбад. Мегузарем ба машқи 197. дар ин ҷо D-ро интихоб мекунем ва дар машқи 197 оварда шудааст. Энергияе ки ҷисм дар вақти гармигузаронӣ қабул ва ё хориҷ мекунад чӣ ном дорад? Миқдори гармӣ ном дорад ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 198. дар расм графики вобастагии тағйирёбии ҳарорати об аз вақт тасвир ёфтааст. Пас чанд дақиқа баъди оғози гармкунӣ об 40 градус гарм шуд. Бинед ки дар ин ҷо аз мо чӣ пурсида истоданд, яъне ки мо бояд графикро истифода бурда ёбем ки пас аз чанд дақиқа оби мо ба 40 градус ҳарорати худро баланд кард. Яъне ки 40 градус дар ин ҷо мебошад. Хоб ва 20 градус оби мо гарм буд ва 20 ҷамъи 40 мекунем, ин ба 60 градус баробар мешавад ва дар ин ҷо боштагар ба 3 дақиқа рост меояд. Яъне ки дар ин ҷо 3 ҳаст. Хоб бинед, 20 градус буд ва 40 градуси дига гарм мешавад оби мо ва ин дар якҷоягӣ мешавад 60 градус ва 60 градус ба 3 дақиқа рост омада истодааст ва ҷавоби Д-ро мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 199. Хоб, кадом модда гармиро аз ҳама хубтар мегузаронад? Аз ҳама хубтар металлҳо чӣ кор мекунанд? Гармиро мегузаронанд. Яъне ки гармигузаронӣ аз ҳама калон доранд. Ва дар ин ҷо ҷавоби С-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 200. дар расм графики хунукшавии об тасвир ёфтааст. Дар чанд дақиқа пас аз оғози таҷриба об 80 градус хунук шуд. Яъне ки аз 100 агар мо 20-ро гирем, агар ин 80 градус мешавад ва бинед ки дар 20 градус аллакай 80 градус оби мо чӣ шуд? Хунук шуд ва ин ташкил медиҳад ба 5 дақиқа. Яъне ки дар ин ҷо 5 аст, 4, 5, 6 ва дар ин ҷо дақиқа. Яъне ки дақиқаҳоро дар хати X овардагӣ ҳастанд. Хуб, ва ин мешавад 5 дақиқа ва ҷавоби Д-ро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Хуб, бинед ки дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо дарсро тамом мекунем ва то дарсҳои оянда нағз монем. Хайр.